ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷа ва мухлисои бачаи очкидор. Бадруи азиз апашко ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз 27 июни соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 125 сомонӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагием. Моз барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. марҳамат дӯстони азиз, шумо то охири видеора тамошо кунед. ва форатон ки ай ҳами канали ма ягон рӯз мошин, хонаю квартираҳои арзон бихарен, дӯстони азиз вақт шуморо намегира канал да подписатсия кунед ки мисол ма видеои нав дар YouTube мондам, телефони шумода мерава. ва ягон кас реклама дошта боша бадруи азиз, ҳами рақамҳои десен танҳо дар WhatsApp бинависен. мо дар видеои оянда чизе ки рӯӣ мекунем, реклама мекунем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстон, такси граница Акай Хисрава шумо да тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо Москва ва Московский област ай пеши хонатон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда миёранд. мошиношон бардуи азиз, мошинои замонавӣ, мошинои комфортай, нархи границара гарани арзон мисол мебарад. дӯстони азиз, агар шумо мисол ҳами рақамҳои десен занг бизанен, бигӯен ки номерои ай канали Саудот теҷа гирифтам, бо барои шуморо скидка мекуна. марҳамат дӯстони азиз, занг бизанен. такси граница Акай Хисрав. бардуи азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза. марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пешина Ленинский район, радиостанса наздики чойхона, я остановка баъди Ленинград. ай бозори Саховат 5 километр дурай, ба мошин 20-25 минута раҳ будай. доми панҷэтаҷаи дӯстони азиз, духонага квартира дар 5 этаж қарор дора, 73 квадратни метрай. ремонти квартира навай, олиичка зиндагӣ кардагӣ нест. обу свечи доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. бардуи азиз, нархи квартирара 300 000 сомонӣ мега. дига хел вариантошам ҳастай дӯстони азиз, яъне ки и квартирара дора, бо дига хел квартираро ҳам дорад дӯстони азиз. ана қарзам мешава, агар 240 000 сомонша битен, мондагиша бадам битен мешава. ва бардуи азиз, мошинам қабул мекунанд. мошинои солҳои 2015 боло, электромобил набоша. бардуи азиз, маълумоти даркора дар экран нависагиам. марҳамат занг бизанен. 300 000 сомонӣ нархи квартира. агар мардуи азиз 240 000 сомонша битен, мондагиша бадам битен мешава. марҳамат занг бизанен. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дарвозаи ромид қати метрои қишлоқи Фариштӣ. 6 сотиқ заминай, бардуи азиз, 6 сотиқ заминай, дидархона кардагӣ, ҳамом дора, гирдиш маҳкамаи хонара, дарвозарам дорад дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад. соҳиби хона гуфтагиае ки агар ягон кас мисол харидори аниқ боша, бо арзон мешавад дӯстони азиз. нархи хонае ки тамошо кардесен 210 000 сомонӣ. бардуи азиз, 210 000 сомон. ана хонаи фасони хушуд дар шаҳри Ваҳдат, дарвозаи ромид қати метрои мега, дарвозаи ромид қати метрои қишлоқи Фариштӣ. дӯстони азиз, маълумоти даркора дар рӯи экран нависагиам. касе харидори аниқ бошен, марҳамат занг бизанен, бо арзон мекунанд. бардуи азиз, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен, лайкам аётон набароварда бошен. бардуи азиз, аппарати фурӯшӣ барои морожнӣ, истеҳсоли Хитой, состояниш нав пачкай, як сезон кор кардагӣ тамом. бардуи азиз, ягон дар надора, состояниш нав пачкай, коробкаш қатишай. касе бардуи азиз мақсад ами аппарата бихара, ана морожнӣ чӣ хел мисол тайёр мешава, рецептша шумо да ёд мета. яъне ки бардуи азиз, морожнӣ ба чӣ маҳсулот тайёр мешава, шумо да ёд мета. мақсад касе ки ами аппарати морожнира бихара. бардуи азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, нархиш 9 000 сомонӣ мега. ба пули русӣ чанд қадам мешавад дар экран нависагиам. ва соҳиби бардуи азиз, ана соҳиби гуфтагие ки алиша ҳам мешава ба телефон. мақсад ки ягон телефоне ки ба ҳамин аппарат бардуи азиз биарзада. ана дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад, нархиш 9 000 сомонӣ, алиша ҳам мешава ба телефон. марҳамат занг бизанед.
бардорои азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷе як дона лайки бепла биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. Мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидем? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф наргузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نمیره حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میامده. бардорои азиз, хаста набошен. элона давом метем. ана шумо канали Сауду Теҷе ба чеҳачкидора тамошо кардесен. касе меҳмоне лайка биҷихен чуни азиз. бисёри бардоро ай Тоҷикистон ай Россия гуфта буданд ки ягон ҳавлии фурӯшӣ аз ноҳияи Фархор бумон. марҳамат бардорои азиз, ина як ана соҳиби мисол ҳамин ҳавлии фурӯшӣ мо дар видео рӯй кардагиай. ана бардорои азиз, хулоса ҳавлии фурӯшияй қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ана участкаи Сомончӣ гуфтагиай. участкаи Сомончӣ 7 сотиқ замин чуни азиз, ду кама санг оварда рехтагиай, овсвеч ҳастаи мегзарониш тамом бардорои азиз. мақсад ҳавлиро хариди овсвеча мегзаронӣ, ҳамсоя овсвеч доранд. ана ҳуҷҷатош мега 100% бо маслиҳат мекунем. гирди ҳавли се тарафш маҳкам кардагӣ, мактаб, больниса, магазин, масҷид наздикаи. бардорои азизам, нархи ҳавлии фурӯшира 70 000 сомонӣ мега. 70 000 сомонӣ ба пули русӣ 554 000 рубл мешавад. бардорои азиз, номерои телефонаш ҳастай, даи рақамҳо ватсапам дора. марҳамат занг бизанен, ҳавлии фурӯшира аз ноҳияи Фархор харидорӣ кунен. бардорои азиз, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Аҷомӣ, пешина Лесной. доми 5 этажа азизони азиз, сехонага квартира 4 хонагаш кардагиянд, дар 3 этаж қарор дорад, 64 квадратни метрай. ремонти квартира замонавӣ ба дараҷаи олиш азизони азиз, ремонти фасони хушрӯ дора. марҳамат бо диққат тамошо кунед. ремонти аҷоибот, ремонти замонавӣ дора. ана овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, мактаби 45, боғчаи 13-14, магазино, беморхонаи марказӣ наздикаи. бардорои азизам, нархи квартирара 500 000 сомонӣ мега. 500 000 сомонӣ ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагӣ митавонед азиз. номерои телефонаш аст, даи рақамҳо ватсапам дора. марҳамат занг зада харидорӣ кунед. дар видеои пешина бисёри бардороам нависта буданд ки аз шаҳри Левакан ягон квартираи арзон монен, яъне ки пешина Сарбанд. бардорои азиз, бо диққат гӯш кунед. квартира қарор дорад дар шаҳри Левакан, пешина Сарбанда. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 27 квадратни метраи. домои пешина квартира нав ремонт кардагия гуфтагия. бардорои азиз, соҳибаш соҳиби квартира маълумот додагия ки савдо дора, таъмираш нормални, мисол нав кардагӣ. савол боша мега дар WhatsApp нависен, мисол гап мезанем. бардорои азизам, нархи квартирае ки тамошо кардесен 215 000 сомонӣ мега. 215 000 сомонӣ квартира дар шаҳри Левакан, яъне ки пешина Сарбанд. бардорои азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷе як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен,
подписаться кунед. Агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дига барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, 7 километр. Якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 26 квадратни метр. Доми новостройка, квартира ремонти нав кардаги чихелек дастурат десен. соҳиби квартира маълумот дагие ки хона дар 7 километр, ноҳияи Шоҳ Мансур, доми новостройка, лави раҳда, доми терминали пешина. бардуи азиз, ана хона мақсад ҳамаи чизу чораш қати мега мефурӯшем цуни азиз. ана ҳуҷҷат шартнома буда цуни азиз, срочни яъне ки срочни сумшон дар кор бардуи азиз, нархиш 290,000 сомонӣ. касе харидор бошем бардуи азиз, марҳамат занг бизанен ба чизу чорашай. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. Духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 41 квадратни метр. ремонташ навай цуни азиз, домои пешина гуфтагиай. соҳиби квартира маълумот дагиай ки ана хонаи фурӯшӣ медрой зиндагӣ мекунӣ. дом тайёрай цуни азиз, фақат мега анами абоиша часпондан дар кор тамом. хона бардуи азиз пеши бозор дабудай, овсвеч доимӣ ҳастай, срочни сум дар корай цуни азиз гуфтагиай. нархи квартира 285,000 сомонӣ. маълумоти дар кора дар рӯи экран нависагим. касе харидори аниқ бошен, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. хайрам хеле бардуи азиз, еба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. аз куҷое ки хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзонак муроҳӣ кардан, ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд. хай бардуи азиз, хулосаам я дона лайки бепала баҷиқин. оз як наташа тов бута бовар ки лайко мебора. барои бардуи азиз, шумо ҳам барои ҳамин бародари тоҷиктона як дона лайки бепала баҷиқин. касе дар канали мо меҳмонен, ҳатман подписатсияра баҷиқин бардуи азиз. мо ҳам як рӯз пас барои шуморо наворои нав мекунем. вақте шумо подписатсия кардагӣ бошен, видеои ма шумода мерава. вақте ки подписатсия кардагӣ нестен, видеои маро баъди 3 моҳ пас тамошо мекунед, ба мегӯянд ки якай савду теҷе дар та ягон санг будӣ ки наметофтӣ. барои бардуи азиз, ҳатман лайка баҷиқен, касе меҳмонен подписатсияра баҷиқен ва дар комментаре ҳам ягончи бинависен. бинависен ягон гилбазмай чистона ё бинависен ки савду теҷе беҳтарин видео. бардуи азиз, рақамҳои май савду теҷе дар ютуб яктай. бардуи азиз, яъне ки бачаи ачкидор ягон кас реклама дошта бошен, хона, мошин, замин, квартира, ягон чи дига, ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp-аш дар мо равон кунед. бардуи азиз, бисёри бад гап намезанем. то видеоҳои оянда, худованд мо бо шуморо нигаҳбон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.